Салом алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони канали мо, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз мо тасмим гирифтем, ки азбаски ин чӣ хеле ки медонед, баъди як-ду рӯза уже даромади фасли баҳор оғоз меёбад ва тамоми сокинон ва мардумони Тоҷикистон ба сохтмону вайҳо шурӯъ мекунанд. Мо омадем, ки тасмим гирифтем, аз нарху навои дарвозаҳо имрӯз барои шумоҳо камтар бошад ҳам маълумот диҳем. Дӯстон, ҳозир айни ҳол мо дар бозори Баракат, дар сехи истеҳсолкунии дарвозаву панҷара қарор дорем, сехи усто Шӯҳратҷон. Дӯстон, бисёр бо сифати баланд дару дарвозаву панҷараҳоро истеҳсол мекунанд. Мана, дар даромади сехи он кас чӣ хеле ки дида истодед, ман ин панҷараҳои намудаш намуди замонавӣ, дӯстон, сохта шудааст ва ба намоиш гузошта шудааст. Шахсоне ки харидорӣ кардани чунин панҷараҳоро доранд, метавонанд ба бозори Баракат омада, ба ҷои сохтани дарвозаву панҷара омада, мисол, намуди онро интихоб намуда ва ки дастрас карда метавонанд. Дӯстон, мана ҳозир мо аввалин аз ҳамин панҷараҳое ки дар даромади, мисол, рӯи ҳавлиҳо меистад, барои шумо маълумот медиҳем. Салому алейкум. Мана, ако, инҳо чанд пули? Инҳо метрбанг, як метраш 500 сомон мешавад. 500 сомон. Сохта, рангаш кардем. Ин дуюмаш, инаш 550 сомон, инаш сеюмаш ваяш 600 сомон. Ин фарқият байни инҳо чие? Фарқият байни инҳо, ҳар якташ худаш ба мувофиқ ваяш стойкаш арзонтар, барои ҳамин арзонтар. Яъне вайҳош арзона, профилое ки шумо истифода бурдагӣ, арзонтар, инҳош уже боз инаш турбаҳош, стойкаҳош беҳисобе ки, яъне ки истеҳсоли, яъне Ӯзбекистон мебошанд. Пурқувваттар. Пурқувваттар. Инҳош 550 сомон як метри квадратӣ. Инҳо ранги автомобилни, ранги сафед, ҳозира замона. Инҳоям стойкаҳош истеҳсоли Ӯзбекистон мебошад, профилош яъне веи худамо, истеҳсоли худамо. Инҳо метраш 600 сомон. Яъне, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мана Шӯҳратҷонако ба мо гуфтанд, нархҳо бисёр дастрас, мисол, аз 550 сомон сар карда то 600 сомона. Ким чӣ хел шароиташ бардорад, мисол, заказ карда, дастрас карда метавонтон. Бо агар хоҳедтон, мебитон, бо аком ҳамин нархҳои ҳаминҷа гуфтагӣ бо арзонтар кардаям медиҳанд. Дӯстони азиз, акнун шурӯъ мекунем ба нарху навои дарвозаҳо. Мана инҷанда дарвозаҳои даромадгоҳҳои дар, яъне беруни ҳавлӣ ҳаст. Ман ин дарвозаи якумо мо чӣ хеле ки дида истодем, ин размераш чанд, ко? Размераш баландиш 3 метр, бараш 3,5 метр. Баландиш, яъне, 3 метр гуфтосиян, бараш 3,5 метр. Ин квадраташ чанд пул? Квадраташ 780 сомон. Чӣ хеле ки гуфтем, доставкаш дохили ройгон аст. Квадраташ 780 сомон гуфтосиян, лекин боз як иқдом гирифтагӣ: дастраскунӣ дар тамоми ҳудуди вилояти Суғд, яъне ноҳияҳои, мисол, аз шаҳри Хуҷанд берун, ноҳияҳои Гафуров, Деваштич, масалан, бисёр 15, 16, 18 шаҳру ноҳияҳое ки дар вилояти Суғд қарор дорад, дастраскунӣ ройгон гуфта истодаанд. Ин айни ҳол ҳамин даратон чанд сум? Ин даромо 7800 сомон мувофиқи квадрат. Агар бошад, арзонтар ки, иншоалло, сохта. Ҳа, 7800 сомон ба тайёр шудагӣ будааст, яъне севу сею ним гуфтосиян, 7800 сомон мувофиқи ҳамин одамо, уже мизоҷа омда, заказ карда рафтагӣ. Дӯстони азиз, агар бо агар шумо битон, арзон карда, дастсар карда медиҳанд. Ин вайҳош чизои месохтагитон, ин ҷои истеҳсолӣ? Профилош истеҳсоли хонаи Хуҷанд аст. Азбаски дар вилояти Суғд панҷ-шаш завод ҳаст, аз ҳамон сабаб профилош истеҳсоли худомон мешавад. Агар жесташа гӯем, жесташ 2,5 толщина дорад, ин истеҳсоли Россия мебошад. Профилош, яъне, аз они истеҳсоли ватани худамо, жесташ бошад, аз они Русия будааст, бисёр бо сифати аъло. Мана, бо ман инҷанда як намуд дарошон ҳаст. Ин баландиш чанд, ко? Баландишам 3,50, барашам 3,50. Баландишам 3,50 будааст, барашам 3,50. Дӯстони азиз, ина чанд пул гуфтасед ака? 9,000 сомон. Ҳамин истоди дар 3,5 ба 3,5 нархи ваяш 9,5 ҳазор сомон гуфтаанд, яъне 9500 сомон. Дӯстон, инҳо ако ваяш истеҳсолиги ҷо материалош? Инам дарвозаи ми аввал боина профилаш истеҳсоли худамо. Жесаш Россия. Ин квадраташ чанд пули фуромдо? Квадраташ 780 сомон. Фарқията байни ҳар ду ин якум дарвозамо краскаш автомобильный, ин дуюмаш краскаш турецкий. Ҳа, яъне якумаш автомобильный краски гуфтасиян, дуюмаш турецкий гуфтасиян. Дӯстони азиз, фарқият байни ранг будааст, мисол фарқаш ҳамин. Дӯстон, ҳама ин бо баландиш баландтар, баландтар, квадраташ изофатар. Мана боз ман инҷанда боз як дар будааст, инам ба фикрам сева севу ним ако сева се будааст инаш. Чӣ хеле ки дида истодед, ин чанд пул гуфтасид квадраташ ако? Ин квадраташ 520 сомон. Квадраташ 520 сомон гуфтасиян. Ҳамин истодаш чанд пул тайёр шуда ко? Ин истодаш 4600 сомон. 4600 сомон. Мана шахсоне ки агар харидорӣ карданӣ бошед чунин дарҳои замонавиро, бо агар омада ако Шӯҳратҷон ба муроҷиат кунтон, иншоалло дастгирӣ карда бо нархҳои дастрас барои шумо ҳамин чизе ба фурӯш пешниҳод мекунанд. Ва ногуфта намонем, ки дастраскунӣ дар тамоми ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ройгон мебошад. Дӯстон, инашам ҳам як иқдоми неке ки Шӯҳратако гирифтаанд, дастраскунӣ тамоми вилояти Суғд ба ройгон. Мана боз дар ин рӯбарӯи дарҳо боз дарҳои замонавӣ истеҳсол карда мондагӣ. Дӯстони азиз, ин дарҳо ҳозир намудиша мо барои шумо нишон додасем. Уже бисёри ҳамин дарҳое одамо уже харидорӣ карда, мисол акои Шӯҳрат ба вай кида заказ кида мондагӣ. Ин акои Шӯҳрат мувофиқи талаби мизоҷон ҳамин чизҳоро сохта, уже тайёр кида мондагӣ. Мана боз манин як дарвозаи беҳтарин. Ин чанд ба чанд? Ин дарвозаҳомо размераш бараш 3,40, баландиш 3,50. Баланди 3,5 монад, бараш 3,40. Дӯстон, мана чӣ хеле ки дида истодед, ин дарвозаро бо як намуди замонавӣ, мана нақши офиридагӣ, нақши товуса офиридагӣ. Чӣ хеле ки дида истодед, ин чанд пул ако? Ин нархаш аз ҳисобе ки профилаш камтар назар ба дарҳои пешина ки нишон додем, метралаш камтар фарқ мекунад, яъне метрали среднитар шудааст. Ин квадраташ 850 сомон аст. Квадраташ 850 сомон. Яъне ҳамин истоди даратон чанд пул ако? Ин яъне ки 10 100 сомон аз рӯи квадрат. 10 100 сомон аз рӯи квадрат арзиши ҳамин дар. Дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, сифатош аъло, намудашам як намуди беҳтарин. Дӯстон, мана хай, агар айни ҳол ҳозир моро касе ки тамошо дорад, дӯстони азиз, яъне тамоми муҳоҷироне ки дар Русия ё тамоми шаҳрвандони Тоҷикистон айни ҳол худи ҳозир моро тамошо доранд, метавонанд ҳозир мо дар охир рақамҳои Шӯҳратҷонакоро мисол мегӯем. Агар ҳангоми муроҷиат Шӯҳратҷонакова гӯянд, ки мо аз ҳамин Ютуб канал шуморо дида занг задем, гӯям, бо ин аком ҳам ба нигоҳ кард, тахфиф карда, мисол арзонтар кардаам, ин дарвозаҳоро барои шумо ба фурӯш гузошта метавонанд. Зеро манин ҳозир айни сохтмон сар мешавад, тамоми мардуми Тоҷикистон як характер, яъне як хулқи аҷоиб доранд. Дар аввали баҳор уже ба сохтмону ба ободкориҳо шурӯъ мекунанд ва ин дарвозаҳо барои ҳамаи шумоён, дарвозаҳои замонавӣ. Ако, манин як дарвозаи охиронтонро боз дидем, бисёр диққати ҷолиб. Инаш чанд пул ако ва размераш, бараш, қадаш? Ин дарвозаи охирони мо размери баландияш 3 метру 50 сантиметр, яъне ки 3,5 метр, бараш 4 метр. Ин квадраташ 950 сомон, мувофиқи ҳамин материал, ҳамин квадрат. Агар боз материалҳош фарқ кунанд, боз ба ҳамон мувофиқ нархномае ки дастрас тағйир меёбад. Дастрас мебошад. Мана, яъне гуфтанд, ки бара қадаш 4,5, бараш 4 гуфта истоданд. Айни ҳол ҳамин 13 300 сомон арзиш дорад, яъне ҳар як квадрати ин 950 сомон гуфтасиянд. Ин акун 950 сомон вобаста ба ҳамин профилу ба ҳамин металлҳое, ки ба ин истифода бурдагӣ, дӯстон. Яъне сифатҳои металлҳо ҳам бисёр баланд мебошад. Нархаш чанд гуфтед, ако, боз як бор? 13 300 сомон. Боз арзонтар кида сохта ё ҳамин беинто маъқул шад, арзонтар кида, дастрастар кида шумоҳо ба фурӯш мегузоранд. Дӯстони азиз, ин буд камтар наворе, ки аз ҳамин сехи Шӯҳратҷонако барои шумо маълумот додем. Боварӣ дорам, ки ҳангоми ташриф овардан шумо дар ин ҷо он чизҳое, ки дилхоҳи шуморо Шӯҳратҷонако ба таври замонавӣ барои шумо сохта медиҳам ва бо нархҳои дастрас. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, суроғаи мо бозори Баракат, сехи дарвозаву панҷараҳо. Яъне ба ин кор усто Шӯҳратҷон шавқу рағбати зиёд доранд ва мувофиқи дархости мизоҷони худ дарвозаҳову панҷараҳоро сохта ба мизоҷон пешкаш менамоянд. Телефон барои маълумот 92 752 70 01, 92 752 70 01. Занг занед ва аз чунин имконият бебаҳра намонед ва соҳиби дару дарвозаҳову панҷараҳои замонавӣ гардед. Дӯстони азиз, ҳангоми харидорӣ кардани дарҳо ё панҷараҳо дастраскунӣ дар тамоми ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ройгон мебошад. Боз як бор хотиррасон мекунем: телефон барои маълумот 92 752 70 01. Усто Шӯҳратҷон ҳар яки шуморо бо ваи дархости шумо дару дарвозаҳои зеборо барои шумо пешкаш мекунам. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳангоми тамошо кардани навори мо ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед ва аз номи канали мо ба акои усто Шӯҳратҷон муроҷиат мекунед. Ин одам то ҳадди имкон барои шумо тахфифу яъне бонусҳои зиёд пешниҳод мекунанд. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.